برادر کامران، شما را میشنویم. Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху бародарони аҳли ислом. و علیکم Дар السلام و масъалаи رحمت ворух ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Дар масъалаи ворух ҳозир Рустам баромад кард, гуфт ки ман тайёр ҳастам ки биром ҷону фидои ватан кунам. Ёки бародару Баҳодур гуфт ки ин генералҳое ки ҳастанд ҳозир чингизиҳо ҳастанд. Ин комплекс мер против миллати тоҷик рафтааст. Ҳама тарафа ба кадом соҳае ки нагӣ, дар кадом соҳае ки дар соҳаи маҳорифам моро бесавод кардастанд ки ин ба зиёни миллати тоҷик аст. Дар соҳаи фарҳангам моро ҳозир раққосо чиё ки гуфт, фарҳанги моро как будто мо бефарҳангем, мо фақат ҳамхелӣ ҳаромкориҳо дорем, моро нишон метиҳанд. Дар соҳаи ки худаш ки баромад мекунаду тезоваву мастоваву биринҷоваву кимчиҳо мегӯяд, инам кухняи тоҷика, как будто тоҷик надоштам мехел кухня, я мастово, я бринҷово, я кимчиҳои дига доштем мо. Ба чунин оварда мерасонад. Ҳолонки дар куҷое ки набошад, дар Россия ё дар дигар давлатҳо узбекская кухня гуфта нависондагиаст, агар рав ҳамаш таомҳои миллии тоҷикӣ ҳастанд. Дар ҳама соҳа ба муқобили миллати тоҷик як зӯроварӣ, як ҷанг рафта истодааст. озодфикрои мо, равшанфикрои мо, лидерҳое ки мо мебироянд, ҳамаи онҳоро сар буридаистанд, ё зиндонӣ ё ба қатл расонданд. Иноя ҳазорҳо мисол ҳастанд ки ҳозир дар зиндонҳо шудагианд ё ки ба қатл расиданд. Дар масъалае ки мардум мехезад, ворухро муҳофизат мекунад. Агар ки Эмомалӣ тарсад, пас ба миллат обрашение кунад ки хезед ворухро муҳофизат кунед. Ин корро ягон вақт намекунад. Барои чӣ намекунад? Агар вайҳо худи ҳамин давлатиҳо, Эмомалӣ ё ки амнияташо дигараш, дар мардум агар яроқ диҳанд, вайҳо нағз медонанд ки якум тире ки мебурояд, ин ба муқобили худи онҳо мебурояд. Ба муқобили анам генералу чингизиҳое ки ҳастанд, ба муқобили ҳамин оилаи худи ҳамин, ба муқобили ҳамин. Барои ҳамин заминҳои тоҷикро бо ба ҳамун чингизиҳо додану фурӯхтану бизнес карданашон барои вайҳо авлотар аст. Вайҳо ягон вақт на мардум ба муроҷиат мекунанд, на мардумро ба муҳофизати ворух даъват мекунанд, на худашон муҳофизат мекунанд ворухро. Ин ҳамаш ай куҷо сар мезанад? Ай политикаи худи роҳбари давлат ки надорад барномае ки барои халқи тоҷик, барои халқи Тоҷикистон, халқи тоҷик не, барои халқи Тоҷикистон, халқе ки дар даруни Тоҷикистон, халқҳое ки дар даруни Тоҷикистон ҳастанд, мардуми Тоҷикистон, барои муҳофизати онҳо, барои амнияти онҳо ягон коре нест, ягон коре намешавад, ягон барномае нест. Фақат ва фақат барои ба нестию нобудию бурда расондани миллати тоҷик ва марзи тоҷикҳо аст. Ин комплекс мер аст. Вайҳо медонанд ки имрӯз пагоҳ вайҳо сарнагун мешаванд. Барои ҳамун ҳама тарафа аз кадом соҳае ки набошад, дуздию ғоратгарӣ аз тарафи вайҳо аст. Фақат пулҷамъкунӣ аст, молҷамъкунӣ аст. Дар банкҳои дигар давлатҳо захира кардан, афшорни қатъи ҳама тарафа, дар дигар банкҳои дигар давлатҳо захираи пулу тиллову дигараш. Вайҳо медонанд ки имрӯз пагоҳ Тоҷикистон аз дасти вайҳо меравад. Барое ки аз дасти вайҳо ки рафт, лучи мон ҳамун Қирғиз мегирад, Узбекистон мегирад ё ки Афғонистон мегирад, касе гирад, фақат дар онҷо бояд ки дар ивази вайҳо каси дигар набошад. Ё худи онҳо бошанд, ё ки касе ки омад мон гирад равад. На парвои тоҷик доранд, на парвои Тоҷикистон доранд. Ба ҳамин ҳозир ки нархи билетҳо ба чунин дараҷа боло рафтагӣ ҳастанд, самолёт ё дигараш, хизмати ҳарбиро пулакӣ кардан, дар куҷо ин дуруст меояд ки хизмати ҳарбиро ба ивази пул харӣ? Вақте ки муҳофиз тайёр накунад давлат, вақте ки бачаи 18 сола ки рафт хизмат накард, надид, наомӯхт, пас вай чӣ хел ба муқобили як давлати дигар
ҷанг кардам метавонад, агар ки рафту зарбае омад ба мо. Мо кадр тайёр намекунем дар ин ҳолат, лекин барои ӯ фарқ надорад. Пулате ва ини билета гир, то хизмат озод. Дар фикри برادر ӯ муҳофизати ватан нест, дар фикри ӯ барномаи муҳофизати ватан надорам. Дар 30 сол пуле ки андоз ҷамъ мешавад, куҷо мерад ин пул? хо балниса, хо мактаб, хо дигар ки онҳо месозанду як ҷоғае мекунанд, ин ҳамаша ҳисоби соҳибкорон. Андози давлатие ки ҷамъ мешавад, ҳар сол бюҷет қабул мекунад парлумони давлат. ҳамон пули бюҷет ки соҳаи ваини ғаз аз музди меҳнат медодагиашон куҷо меравад дигар? пуле ки барои яроқ аслиҳа ҳозир дар тамоми дунё уже эраи нав ки беспилотни летательни аппаратҳо, дигар яроқҳое ки ҳозирзамон дар мо ягон дона ҳаст, ягон намуд яроқи нав ҳаст. Мо аз ракетаву аз дигараш намегӯям. аз ҳамин беспилотни мо дорем. کدو داریم، کارتوشکا ایشون میتونه، رامون سیو ایشون میتونه. бале фақат мо чим ҷашн мегирем, ҷашни каду, ҷашни пиёз, ҷашни лаблабу, ҷашни با فخر میگه جشن‌های خوب بسیار داره. میگه فستیوال آشی پلاو، تربوزخوری بهترین، خربوزخوری بهترین. همین جنگ آذربایجان و ارمنیا نشان داد که گرچند که از طرف ارمنیا رکت‌های کمپلکس‌های اسکندر ام داشتن، لیکن از طرف آذربایجان که безпилотников بودن وایو رفته بمبید کرده اومدن نگرفتن. در اون حالت خودی شخص آدم уже لازم نیست، هم безпилотный аппарат میرود میزند پس میگردد میبیاد. اگر رفت و تلفات شد، تلفات جانی نمیشد، فقط یک аппарат از بین میرد. حاضر تمام دنیا با این уже حرکت ما باشد. بعد همون چاپلوسایش هم همین میگن پیشروی معاینه این یک خانه ساختن، یک مغازین ساختن. дар ҳамин видеороликҳо ҳаст ки як заводи велосипед дар Бохтар соли пешина меравад, сарвазир мекушояд, соли ояндаш мебиёяд, президент бо ҳама қайчӣ мезанад, мекушояд. ои шармандагӣ аз ин дигар куҷо мешавад ки як корхонае ки як сол пеш кушода буданд, як сол пасаш президент мебиёяд, бо қайчӣ мезанад, бо мекушояд, велосипед мо мебурорем. мардумро нигоҳ намекунад, аҳамият наметад, баъд ин худчон мардума хеле фреб мекунанд. умни дурак мегем ку. бале чунин аст. акин то кай мардуми мо ҳамин чиёра ку худашон нафаҳмидагӣ мегиранд, то кай дар хоб неистанд. бигзор ба кадом роҳе ки набошад, мо имрӯз мардум бояд бедор шаванд. ҳозир ҳамин просмотрое ки мегиранд видеои шумо, лайк мемонанд, лайк мемондагӣ ин 0,5%, даже 0,5, 0,2, 0,1% лайк мемонанд. просмотр мегирифтагӣ ин 1% то 2% аҳолии Тоҷикистон просмотр мегирад. дигари ваё ку ҳатто як тамошо кардан, як чиро ба худ фаҳмидан ку метарсанд. бале мо ҳамира мегем. мо даъват ба майдон накардистем ку мо мегем мардум худтон ҳаққи худтон дифоъ кунед. ҳозираш мо нагуфтесем бихезем тамом инқилоб. я пешниҳод накардам бародар Комрон чӣ хел буд аз нигоҳи худод. масалан ҳамин мардуми ворух иҷозатнома бигиранд, як рӯз худчон эътироз кунанд ё ки митинг кунанд, аз ҳукумат талаб кунанд. ҳамин чӣ хел аз пешниҳод. инро на танҳо мардуми ворух, бояд инро ҳар яке мо дар кадом канори кадом давлате ки набошем дар тамоми дунё, барои ине ки мо агар як плакат нависем ки мо ворухӣ ҳастем, мо бо ворух ҳастем. мардуми ворух ба хотири ҳамин муноқишаву ҳамин баҳсҳо ҳамин нофаҳмиҳо мешавад, ай режим талаб кунад ки ҳамида нуқта бигзоранд, яъне барои ором. бале худи мардуми ворух инро бояд тайёр кунад. муҳофизат кунед гуфта ин худи ворухиҳо кунанд, лекин дар тамоми дунё, хо дар Россия ҳастем, хо дар дигар давлатҳо, Европа, Америка, дар куҷое ки набошем, мо бояд бо худ дошта бошем як, агар калонам ки набошад, як плакати майдае ки дар танаи мошинмо, дар дастмо, дар куҷое гирем, мо бо ворухем, мо ворухӣ ҳастем, ки давлат уже фаҳмад ки мардуми тоҷикон
Тоҷикистон беаҳамиятӣ наметавонанд дигар. Бас вае ки хаб истодан, вае ки тарсидан, бас мо бояд нишон диҳем ки мо бо Ворух ҳастем. Ворух ин ватани мо аст. Ворух ин хоки мо аст. пештар аз Помир, аз Бадахшон заминро фурӯхтанд, ҳозир Ворухро мефурӯшанд, пас фардо куҷоро мефурӯшанд? Воруха фурӯхтанд бародар 2013 и 2012 коршаша фурӯхтагианд ба Қирғизистон. Ва беҳуда байрақшона дамо намезананд, беҳуда моро намепаронанд. бале бале акнун ҳозир тамоми Ворухро метиҳанд, пас боқимонда заминҳоро ҳамчал додан мегиранд. барои ҳамин бале ҳамин талаб дорам. мо бояд бетараф навошем дар ин қазия, дар ин кор. Ташаккур бародар Комрон. ҳамчунин дар қазияи Иззат Амон ки то ҳол ягон чи нест, ҳар рӯз як гуноҳи нав, як гуноҳ не, ҳар рӯз як туҳмати нави бар вай мекунанд. имрӯз як видеоролики дигарро тамошо кардам ки вай як намедонам аз рӯи овоз як ҷавони тамоман, мумкин ҳозир ёш бошад, тамоман мегӯяд ки вай ҳизб ташкил карданӣ буд. Вай ҳозир ин ҳамаст як бемантиқӣ, беваӣ аст ки как будто вай ҳизб ташкил карданӣ. бале бигзор вай ҳизб ташкил карданӣ бошад, лекин ҳозир вай ҳизб ташкил нашудааст. ҳозир вай ягон кореро иҷро накардааст. Вай фақат муҳофизи ҳуқуқҳои муҳоҷирон буд. дигар кори вай накард. ҳозир аввае ки танқид кард, як чиз дигарро ба ёдам расид, ҳаминро гӯям. аз тарафи ҳукуматдорон чопулсон мебароянд, ин минбари озод аст, мо гап занем, моро намемонед гап занем гуфтанд. барои чӣ дар радио телевизия СМИ дар Тоҷикистон як сухане ба муқобил ё камбутии президент ё ки дигар давлатдорон намегӯяд. Як сухане аст, как будто дар Тоҷикистон ку касе гуноҳе надорад, бегуноҳ, бе ягон хелвай бошанд. камбутӣ дар Тоҷикистон бениҳоят бисёр аст. барои чӣ як сухане карда намешавад? Як сухан агар ҳамин 10 соли охирро гир ё 20 соли охирро гир, ягон камбутӣ аз рӯи кормандони давлати Тоҷикистон сухане шудагӣ нест. Дар ягон радио, дар ягон телевизия, дар ягон ахбор, ягон ҷода нест ягон камбутӣ ки бояд таъриф кунӣ. Таъриф ин фақат ҳамун бардора кардан, лаганбардорӣ да, ҳамун чопулсӣ кардан аст, тамом, дигар чӣ нест. баъд дар инҷа мебуранд чопулсо бо забони дароз, забонашон ҳалқашон 6 метр буромадагӣ, баъд гап мезананд ки шумо дар инҷа моро намемонед ки мо гап занем. як бор дар амон, мааш дар амони худо бошад.